ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Сора Холиқназарова ва Сурубшо Давлатзода. Салом. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба якчанд қонунҳо имзо гузоштанд. Кодекси манзил, қонунҳо дар бораи захираҳои генетикӣ, дар бораи дастгирии давлатии соҳаҳои комплекси агросаноатӣ, дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо ба кодексҳои андоз ва гумрук аз ҷумлаи онҳо мебошанд. Кодекси нави манзил асосҳои соҳиб шудан ба манзил, истифодабарии он, хизматрасониҳои коммуналӣ, нигаҳдорӣ ва ба ҳисобгирии давлатии фонди манзилро танзим намуда ба рушди соҳа нигаронида шудааст. қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи захираҳои генетикӣ, дар бораи дастгирии давлатии соҳаҳои комплекси агросаноатӣ ба рушди соҳаҳои номбурда мусоидат намуда ба ҳифзи растаниҳо, ҳайвонот ва микроорганизмҳо, дастгирии давлатии соҳаҳои комплекси агросаноатӣ равона гардиданд. қонунҳои қабулгардида ба пешрафти соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, соҳибкорӣ, савдои хориҷӣ, беҳдошти сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар равона шуданд. қонунҳо дар матбуот интишор карда мешавад. покизагиву озодагӣ хос ба Наврӯз аст. меросбарони ин ҷашни бостонии ҷаҳонӣ дар Тоҷикистони офтобӣ низ барои дар сатҳи баланд тажлил кардани Наврӯзи некпай ҳанӯз бо вуруди баҳори нозанин, бо тозаву озода кардани манзили зиз ва болотар аз он сарсабзу хӯрамгардонии муҳити атроф омодагӣ мебинанд. сокинони ноҳияи шаҳри Нав ҳам ба муносибати таҷлили Наврӯз сарсабзу хӯрамгардонии тамоми кӯчаву хиёбонҳо ва боғу гулгаштҳои ноҳияро мақсад гузоштанд. зинат додани шоҳроҳи Душанбе Турсунзода ва боғу гулгаштҳо бо гулҳои рангорангу насби шиёру овезаҳо аз қисматҳои муҳими омодагӣ ба ин ҷашни озодагон аст, мегӯянд ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Тоир Сулаймонов. барои дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни Наврӯзи оламафрӯз дар шоҳроҳи Душанбе Турсунзода ва дар ҳамаи ҷамоату деҳоти ноҳияи шаҳри Нав корҳои ободонию созандагӣ идома дорад. бо мақсади ободиву созандагии ноҳия, кормандони муассисаи манзилии коммуналӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Нав тасмим гирифтанд, ки фаъолияти худро ҷиҳати зебогии атроф ва солимии ҷомеа равона созанд. ҳамаи кӯчаҳои ноҳия бо шиёру овезаҳои идона ва иқтибосҳои шоирони нависандагон оро дода мешавад. назди биноҳои корхонаву ташкилот гулҳои ороишиву рангоранг мешинонанд. дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳад, ки мардуми ватандӯсту сарбаланди ин гӯшаи кишвар таҳти сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд ва саъю талош ба харҷ медиҳанд, ки баҳри ободии минтақа саҳмгузор бошанд ва ҷашнҳои миллии кишварро дар сатҳи баланди меҳнатӣ пешвоз гиранд. имрӯз сокинони ноҳияи шаҳрнав ба ҷашни Наврӯзи оламафрӯз тайёрии ҳамаҷониба дида истодаанд. мо кормандони муассисаи коммуналӣ барои ороо зебо гардонидани кӯчаву хиёбонҳои ноҳияи шаҳрнав саҳми худро гузошта истодем. аз ҷумла барои зебо ободу гардондани ноҳияи шаҳрнав дар хиёбону кӯчаҳо гулҳои рангоранг шинонда истодем ва сунпоии суманакро омода карда истодем. шиору овезаҳои наврӯзиро насб карда истодем. мо кӯшиш мекунем ин ҷашни бостонии Наврӯзи аҷамро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса истиқбол гирем. бояд гуфт, ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Нав зиёда аз 400 иншооти таъйиноташон гуногун, аз ҷумла боғи ба номи Исмоили Сомонӣ, Парчам, майдончаҳои варзишӣ ва дигар иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда буд, ҳамаи он сохта ба истифода дода шуд. сокинони ин гӯшаи кишвар анакнун нақша доранд, ки ҷашнҳои миллии кишвар аз ҷумла Наврӯзи байналмилалӣ ва 35-солагии истиқлоли кишварро низ бо дастовардҳои назаррас истиқбол гирифта, ду шафати шоҳроҳ ва гулгаштҳои онро ба мавзеъҳои хӯраму дилрабо табдил диҳанд. ҳамин гуна тадбирҳои омодагӣ ҷиҳати истиқболи шоиста аз Наврӯзи хуҷастапай дар шаҳри бостонии Исфаран низ ба мушоҳида мерасад. ин айём, ки мавсими гулшинониву сабзкорист, тараддуди гулпарварони маҳаллиро афзудааст. зеро маҳз ҳамин шабу рӯзҳо нисбат ба заҳмати онҳо таваҷҷӯҳ беш аз пештара зиёд мешавад. фаъолияти гулпарвар Парвина Абдуллоеваро дар ин рӯзҳои наврӯзӣ ҳамкорони мо дар гузориши худ пайгирӣ карданд.
در شهر اسفره سال از سال ساحه گرمخانه‌داری رشد و رونق می‌یابد. در این گرمخانه‌ها هزارها بیخ گل و بوته‌های موسمی پرورش می‌یابند. سالهای قبلی بهر سرسبز و خرمگردانی کوچه و خیابان‌های حدود شهر اسفره گل و بوته‌های آرایشی از دیگر منطقه‌های جمهوری خریداری کرده می‌شدند. حالا باشد به طفیل کاردانی گلپرور پروین عبدالله‌یوه که خود ختم کرده دانشگاه کشاورزی سنت پترزبورگ بوده در ساحه گلپروری تجربه کلان دارد. در شهر اسفره در این سمت کار قدم‌های استوار گذاشته شده. کشت و پرورش گل‌های موسمی و دائمی را با استفاده از گرمخانه‌ها راه‌اندازی نمودند. وقتی که به گرمخانه پروینه وارد می‌شوید، تمام گرمخانه پر از گل‌های گوناگون می‌باشد. زیاده از 11 سال است که ما همین گل پروری به مشغول هستیم. برای گل پرورش کردن نازکی‌های گل پروری دانستن در کار مثل کودک اینهای پرورش کرده به وای میرسانیم. من خودم متخصصی همین ساحه گل پروری اینم یک کاریم که برای می کوچه های شهر زیبای آباد کردم. تازه در همین گرمخانه ما زیاده از 50,005 نمود گل پرورش کردیم. گل های مرجان گل، گل های عباسی، گل های پیتونیا. تازه به نشأ و نماشان است. وقتی که این گل ها را در کوچه میبینن همه خرسند میشن. این زیبایی آمده من فصلی بهار با ما و پیشوازگیری جشن نوروز گل‌های برآورده میشینانیم. شهر کلاً زیبا میشد و مردم حلاوت میبخشد. همین گوجای به من نبینن اگر هم چو گل پرور هم رحمت مگوان من همین به نهایت خرسند. این گل‌های موسمی که پروینه پرورش میکند شفتی کوچه و خیابان‌های شهر اسفره را حسن و تراوتی تازه میبخشند. تمامی مردم شهر اسفره پروینه را همچون گل پرور میشناسند و در این کار به او برادرانش یاری میدهند. و نه تنها گل‌های موسمی را پرورش میکند بلکه گل و بوته‌های بسیار ساله را هم پرورش نموده حتی درختان آرایشی را نیز نگاه بین میکند. در زمینه همکاری مرکزی تعلیمی کلانسالانی ناحیه شغنان و شعبه агенти مهنت و شغل اهالی بخشیده به جشن نوروز ярмаркаи جایهای کاری خالی و نمایش هنر و دستاوردها اینچنین چاره‌بینی رسمی دایر گردید. خاصیت خدایوربек زاده در همین باره شرح بیشتر دارد. شعبه агенти مهنت و شغل اهالی ناحیه شغنان و مرکز تعلیمی کلانسالان ناحیه در برابر نمایش دستاوردهای خویش اینچنین ярмаркаи جایهای کاری خالی را تشکیل نمودند. هدف از این همکاری امکانیت نوبتی برای کارجویان و جوانان صاحب کسب می باشد که امروزها در بازار مهنت موقع خویش را جستجو دارند. سردار شعبه агенти مهنت و شغل اهالی در ناحیه شغنان گفت که اصلا فصل بهار که فصل شکوفتن هاست تردد کارجویان را بیشتر می سازد و چنین ярмаркаҳо از این بعد پیوسته منظور کارجویان گردانیده می شوند. در ярмарка امروزا کسب آموزان که از حساب برنامه مساعدت به شغل اهالی محصولاتشان را به معرض تماشابینان گذاشتند. مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شغنان، شعبه کارهای داخلی ناحیه و دیگر کارخانه‌ها در این ярмарка اشتراک نمودند. اینچنین در گیشه دیگر این چاره‌بینی نمایش هنرهای مردمی منظور گردانیده شد. نظر بیگم جمعیه و دیرکتور فیلیال مرکز تعلیم کلانسالان در ناحیه شغنان قید نمود که تشکیل یک جایه چاره‌بینی نوروزی و ярмаркаи جایهای کاری خالی بی سبب نیست، زیرا محض توسط چنین ярмаркаҳо مرکز تعلیم کلانسالان کورس‌های آموزشی خود را تأسیس داده است. عین زمان نیز کورس‌های آموزشی بافندگی در مرکز کار و فعالیت خود را دوام داده، در آن بانوان به از خود نمودن نازکی‌های بافندگی، بافتن نقش و نگار گوناگون، بافتن نمودهای گوناگون لباس، انتخاب درست رنگ و ریسمان مشغول هستند. برای سزاوار پیشواز گرفتن جشن نوروز و تشکیل نمایش دستاوردهای خویش این هنرمند بانوان سعی و تلاش نمودند. اینچنین بخش آموزش آرایش موی و روی نیز عین زمان در مرکز فعالیت با ثمر دارد. دهها خواهشمندان را آموزانده است که امروز در بازار مهنت به فعالیت صاحبکاری مشغول هستند. تعلیم گیرندگان این شعبه نیز به افتخار تنتنه‌های نوروزی دستاوردهای نیک و خوبی را منظور نمودند. در انتها بخش رسمی دایر گردید که در آن تبریکات نوروزی
ҳамдардӣ ва беҳтарин суханони васфи наврӯз иброз гардиданд. гуфта шуд ки ин ҷашн бори дигар моро бо рӯзгори гузаштагонамон бо урфу одатҳо ва анъанаҳои пешдодиён ошно месозад. наврӯз аз зумраи қадимтарин ҷашнҳои миллии мардуми тоҷик буда тарихи беш аз 6000 сола дорад. ин ҷашн аз ниёгон ба мо мерос монда танҳо дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ҷаҳонӣ гашта доираи ҷашнгирии он боз ҳам васеътар гардид. ҳамчунин мақоми байналмилалиро касб намудани иди миллии тоҷикон наврӯз имконият фароҳам овард ки сокинони мамлакат ин ҷашни аҷдодиро бо риояи суннатҳояш дар сатҳи баланд ва бо шукӯҳу ҷалоли тоза таҷлил намоянд. ҳафтаи равон аз оғоз дар аксар гӯшаҳои диёр ва корхонаву ташкилот танини наврӯзӣ ба чашм мерасад. гузоришҳои ҳамкорони мо дар ҳамин бора таҳия шудааст. таваҷҷӯҳ кунед. тантанаҳои наврӯзи байналмилалӣ дар тамоми гӯшаҳои ҷумҳурӣ бо маром идома доранд. дар ин замина муҳассилини донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов низ ин иди аҷдодиро бо роҳандозӣ намудани чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва варзишӣ мутантан истиқбол гирифтанд. қабл аз оғози бозиҳо ректори донишкада Шодӣ Сафаров суханронӣ намуда дар бораи ҳифзи асолати ин ҷашни аҷдодӣ дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ва саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти мартабаи байналмилалӣ касб кардани он фикру мулоҳизаҳои худро баён дошт. сипас аз ҷониби роҳбарияти донишкада ба варзишгарони шинохтаи кишвар аз қабили Темур Раҳимов, Беҳрӯзи Хоҷазод, Хушқадам Хусрав, Давлат Болтаев ва Баҳодур Усмонов ки ҳамин даргоҳро хатм намуданд, тӯҳфаҳои пулӣ тақдим карда шуд. дар ин радиф ба собиқадорони соҳаи варзиш ва устодони ин даргоҳи таълимӣ низ ифтихорномаҳо супорида шуд. яке аз рамзҳои асосии ҷашни наврӯзи хуҷастапай ин оростани дастархон бо таомҳои миллӣ ва ҳафтсину ҳафтчин мебошад ки аз ҷониби устодону донишҷӯёни ин даргоҳи таълимӣ дар сатҳи хеле хуб ташкил гардид. бо мақсади эҳё, рушд ва амалии бозиҳои миллии варзишӣ ва тарбияи насли наврас дар рӯҳияи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба таъриху анъанаҳои миллии аҷдодон, ҳамзамон таҳкими тарзи ҳаёти солим, ҳисси худшиносиву худогоҳӣ, зиракии сиёсӣ ва пешгирии омилҳои номатлуб дар байни насли наврас ва ҷавон, баргузории бозиҳои миллии варзишӣ маҳсуб меёбанд ки дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба намудҳои варзиши миллӣ таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. бахусус дар ҷашни наврӯз миёни донишҷӯён чорабиниҳои варзишӣ раҳандозӣ мегарданд. бузургони тамоми на як форзабонон, на як тоҷикистон, тамоми мардуми дунё барои пурфарҳанг ба қувват будани фарҳанги миллати тоҷик сари таъзим фурӯда оварданд. барое ки барои ин фарҳанга ҷаҳонӣ кардан фарзандони бонангу номуси ин миллат заҳматҳо кашида хондаҳа ба ин мартабаи инсонӣ расиданд. хусусан мо вақте ки наврӯз байналмилалӣ шуд, мо дар давраи иттиҳоди анаму пурқудрати ҷамоҳири шӯравӣ зиндагӣ мекардем. ин суннатҳои аҷдодии моро хе ба дабдама ҷашн намегирифтанд. хушо ба ҳоли асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти кишвар муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ки ин неъматҳои аҷдодии моро дубора зинда карда ба дасти мардуми худ супорид. намоишҳои варзишӣ аз рӯи гӯштини миллии суннатӣ, гӯштини камарбандӣ, чавгонбозӣ, камонварӣ, найзапартоӣ, чиликдангал, бандкашӣ, бокс, намудҳои карате, акробатика, тенниси рӯи миз, шашкаву шоҳмот ва пойгаи аспдавониву дигар намудҳо сурат гирифтанд. чорабинии асосии ин маъракаи наврӯзӣ баргузории мусобиқаи гӯштини миллӣ миёни донишҷӯён ба шумор мерафт ки рақобатҳо дар ин замина дар толори гӯштингирии донишкада ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. дар ин маъракаи паҳлавонӣ зиёда 100 тан варзишгар ба қасди дарёфти зинаҳои ифтихорӣ ва тӯҳфаҳои кумитаи тадорукот талош варзиданд. дар ин толори гӯштингирӣ ректори донишкада ба ҷудокори шинохтаи кишвар Шоҳида Қаландарова тӯҳфаи пулӣ тақдим намуд. хотиррасон мешавем ки Шоҳида Қаландарова дар сеюмин мусобиқаи байналмилалии гӯштини миллӣ ки 21 март баргузор мешавад иштирок хоҳад кард. рақобати паҳлавонони донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ҷолиб сурат гирифта ғолибон аз ҷониби роҳбарияти донишкада қадрдонӣ карда шуданд. наврӯз бо ҳама ҳусни табииву заминиаш намунаи як фарҳанги тамаддуни олӣ ба ҳисоб рафта аз давраҳои дерин барои муҳаббату самимият ва ҳамдигарфаҳмиву ваҳдати байни инсонҳо заминаи беҳтарини маънавӣ фароҳам овардааст.
бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри душанбе низ барномаи фарҳангию маърифатӣ баргузор шуд. дар барнома ҳайати кормандон ва донишҷӯён иштирок намуда дастархони идонаро ки аз ҳафсину ҳафшин, шакароб, ширкаду, оши бурида ва дигар таомҳои миллӣ иборат буд ба намоиш гузоштанд. ҳамзамон дигар анъанаҳои наврӯзӣ аз ҷумла зардӯзӣ, чодардӯзӣ, муҳрабофӣ, қироати шеъру сурудҳо дар васфи суманак ва баҳору наврӯз аз ҷониби ширкаткунандагон нишон дода шуда, намоиши либосҳои миллӣ ва ҳунарҳои дастӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. нотихон иди наврӯзро аз ҷумлаи оинҳои муқаддас ва бостонии ниёгонамон арзёбӣ намуда аз ҷумла зикр намуданд ки фарурастии фасли зебои баҳор аз ибтидои соли нави аҷдодӣ мужда мерасонад. наврӯз рамзи офариниши ҳаёт, эҳёи табиат ва оғози зиндагӣ буда ҳамчун пирӯзии нур бар зулумот, хайр ба шар ва тантанаи некӣ бар бадӣ таҷлил мегардад. зикр шуд ки ҷашни наврӯзи байналмилалӣ яке аз маросимҳои писандидаи оламиён мебошад ки бо сифатҳои башардӯстонааш аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди камназири фарҳанги умумии инсонӣ пазируфта шудааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе ҷашни байналмилалии наврӯз бо шуку шаомати хоса ва бо риояи ҳамаи суннатҳои некаш таҷлил гардид. дар ин тантанаи наврӯзӣ омӯзгорону хонандагон ва волидайни онҳо иштирок намуда доир ба ин ҷашни зебоиву шукуфоӣ ва анъанаҳои неки он шеъру сурудҳо ва маълумотҳои ҷолиб пешниҳод намуданд. зимни суханрониҳо зикр шуд ки иди наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи миллати тоҷик ба шумор рафта анъанаҳои некро дар худ ҳифз намудааст. ҳамин аст ки ин ҷашни бостони мақоми байналмилалиро касб карда имрӯзҳо дар кишварҳои гуногуни дунё таҷлил мегардад. қабул шудани қатнома аз ҷониби кумитаи ҳифзи мероси фарҳангии созмони милали муттаҳид юнеско вобаста ба мақоми байналмилалӣ гирифтани ҷашни наврӯз барҷастатарин шоҳиди ин ҳақиқат аст. маврид ба зикр аст ки дар базмгоҳи наврӯзии мактаби рақами 1 пойтахт аз ҷониби муҳассилин хони наврӯзӣ иборат аз ҳафсину ҳафшин ва дигар хӯрокҳои миллию баҳорӣ омода гардида ба маърази тамошо гузошта шуд. наврӯз ва оину анъанаҳои он барои ҳамаи халқҳои ориёӣ ба истиснои баъзе аз ҷузъиёти он умумияти ягона дорад. муҳимият ва асолати ҷашни наврӯз он аст ки давоми мавҷудияти беш аз 6000 солааш дар баробари пурра нигоҳ доштани оину анъанаҳои худ номи таърихию мантиқии худро низ нигоҳ доштааст. суруду рақсҳои дилнишин дар иҷрои хонандагон идомабахши чорабинии идона гардид. таҷлили ҷашни бостонии наврӯзи некпай дар кӯдакистони рақами 113 анисаи шаҳри душанбе низ хушу хотирмон сурат гирифт. дар муассисаи томактабии кӯдакистони аниса зиёда аз 300 нафар кӯдакони сину соли томактабӣ ба тарбия фаро гирифта шуданд. барномаи рангини омодасохтаи тарбиятгирандагони ин боғча ки бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ манзури ҳозирин карда шуд, заковати хурдсолони ин боғчаро ба намоиш гузошт ки ифтихори ҳар бинандаро меафзуд. кӯдакону наврасон бо бабар намудани либосҳои идонаи баҳорӣ ба ҷашнгоҳ ҷилои тоза бахшиданд. рақсу таронаҳои тараннумкунандаи фасли баҳору наврӯз ба маъракаи наврӯзӣ шукӯҳи хоса бахшид. дар базми наврӯзии кӯдакон зикр рафт ки ҷашни наврӯз аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башарӣ, дӯстиву иттиҳод, созандагӣ, ободкорӣ, инсонпарварӣ ва шукргузорӣ бепоён аз неъматҳои табиат мардумро гирди ҳам овардааст. наврӯз маҷмӯае аз андӯхтаҳои хиратмандонаи халқу миллати кӯҳанбунёди мо мебошад ки зиндагиву рӯшноӣ, некиву накӯкорӣ, сулҳу созандагиро ситоиш мекунад ва мақоми инсонро азизу гиромӣ медорад. талқини ин ғояҳо дар тинати атфол бошад барои шаклгирии миллии аҳли ҷамъият заминаи мусоид фароҳам меорад. боиси фараҳмандист ки мо имрӯз ин ҷашни таърихиро дар замони рушду шукуфоии тоҷикистони азиз ва ваҳдату якдигарфаҳмӣ таҷлил менамоем. бояд гуфт ки ҳукумати мамлакат барои амалӣ кардани ҳадафҳои маърифпарваронаи хеш ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолии кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. махсусан таваҷҷӯҳ ба муассисаҳои томактабӣ дар ин давра имкон дод ки дар сартосари кишвар даҳҳо боғчаҳои муосир бо таҷҳизоти зарурӣ бунёд ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шаванд. яке аз чунин кӯдакистонҳо боғчаи аниса мебошад ки дар ноҳияи синои шаҳри душанбе воқеъ гардида имрӯз дар тарбияи насли наврас ва ҳаматарафа ба камол расонидани тарбиятгирандагон нақши амиқ мегузорад. тараннуми арзишҳои истиқлол, муқаддасоти миллӣ ва васфи наврӯзу баҳор бо забони ширини кӯдакон ва иҷрои рақсу сурудҳои дилангез барои ҳар бинанда хотирмон буд. хушбахтии ин кӯдакон нишона аз суботи комили сартосарӣ ва ваҳдату ягонагии миллати тоҷик аст. Как нынешний народ празднует Навруз.
воқеан самараи истиқлол ва рушди устувор касб кардани бахшҳои алоҳидаи соҳаи маорифи кишвар аст ки кӯдакону наврасони тоҷик дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳӣ тарбият ёфта дар азбаркунии илмҳои замонавӣ аз худ маҳорати баланд нишон медиҳанд. таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар ин муассисаи томактабӣ бо ҷилои рангин ва дилнишин сурат гирифт ки дар хотираи хурдсолони кӯдакистони Аниса нақш хоҳад баст. ҷашни наврӯз бо рақсу суруд, шерхониву базмунбозӣ маънии дигар дорад. барномаи идонае ки аз ҷониби коллективи тарбиягирандагону мураббиёни кӯдакистони рақами 44 ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе ташкил шуд, ҳамаи хусусиятҳои хос ба Иди Ниёгонро фарогир буд. албатта дар ин базгоҳи шодию нишод ва хушию некӯӣ чун рамзи наврӯзӣ дастурхони идона оруста шуда, шодиву нишоти кӯдаконро ҳаду канор набуд. зеро дар ин базмгоҳ онҳо бо шеру суруд ва таманниёту некномӣ аз ин ҷашни хуррамӣ васф мекарданд. ҳамаи ин шаомати наврӯзи ҷаҳониро ҳозирин аз натиҷаи заҳмату талошҳои ҳукумати мамлакат арзёбӣ карданд. таъкид шуд ки барои миллати тоҷик мояи ифтихор ва сарфарозӣ аст ки ҷашнҳои ниёгони мо ҳамсон ба наврӯзи аҷам мақоми байналмилалӣ касб намудааст ва дар арсаи ҷаҳонӣ бо риояи талаботи хосаш таҷлил мегардад. тадбири фарҳангие ки аз ҷониби тарбиягирандагони ин муассиса пешниҳод шуд, диққатҷалбкунанда ва саршор аз рақсу суруд ва таронаҳои дилнишин буд. яъне фазои идонаи ин муассиса аз баҳору наврӯз бозгӯӣ мекард. ҳамин тавр дар ин иди шодию шодмонӣ ҳама сарҷаму якдилона аз иди баҳору соли нави аҷдодӣ истиқбол карданд. беш аз 6000 сол аст ки шами наврӯз ба олами зеҳни миллати мо зиё мебахшад ва ин ҷашн бо фаъолияти созандаи мардум эҳсоси хештаншиносию ватандорӣ ва ҳаёти маданию фарҳангии миллати кӯҳанбунёди мо пайванди ногусастанӣ дорад. воқеан наврӯз дар ҳаёти миллати сарбаланди тоҷик аз қабили ҷашнҳоест ки табиатан киннаву адоватро аз қалбҳо тоза ва меҳру муҳаббатро афзун месозад. дар муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳам чорабиниҳои наврӯзӣ бо ҷалби омӯзгорону донишҷӯён доир гардиданд. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома. наврӯз дар он ҷост ки ёрон ҳама ҷамъанд. таҳти ҳамин шиор дар донишгоҳи давлатии кӯло ба номи Абу Абдулло Рудакӣ ҳайати омӯзгорону донишҷӯёни ин даргоҳи илму маърифат аз ҷашни байналмилалии наврӯз истиқбол карданд. бахшида ба ин ҷашни аҷдодӣ бо риоя аз расму оинҳои наврӯзӣ, намояндагони факултаҳои донишгоҳ дастурхони идона иборат аз 7 сину 7 шин ороста хӯрокҳои миллӣ омода карданд. ҷавонону ашхоси калонсол либосҳои миллӣ ба бар намуда ҳамдигарро табрик мегуфтанд. аз ин фурсати бисёр муносиб истифода бурда ҷашни байналмилалии наврӯзро ба кулли сокинони сарбаланду сарфарози тоҷикистони соҳиби истиқлол муборакбод мегӯям. наврӯз муборак бошад. дар ин ҷашнвора раёсати донишгоҳ барои омода намудани дастурхони идона, хӯрокҳои миллӣ ва анъанаҳои наврӯзӣ қаблан озмун эълон намуда буд ва барои муайян кардани ғолибон ҳайати ҳакамонро ташкил доданд. ҳангоми тамошои намоишгоҳ ва дастурхони идонаи намояндагони факултаҳо аз ҷониби меҳмонон ва ҳакамон ба омодагии онҳо баҳогузорӣ карданд. иштирокчиён кӯшиданд вобаста ба ин ҷашни миллӣ шеърҳо омода намуда барномаҳои театриро пешниҳод кунанд. кӯдакону наврасон дар ин ҷашнвора рақсу бозӣ карда суруд мехонданду ҷавонон дар васъи баҳору наврӯз шеърҳо қироат менамуданд. ректори донишгоҳ ва дигар меҳмонон, иштирокчиён ва кулли мардуми Тоҷикистонро бо ин ҷашни фархунда таҳният гуфта, аз таърихи ин ҷашни аҷдодӣ ёдрас шуданд. ҳакамон низ баъди сухани табрикӣ ғолибони озмуни беҳтарин дастурхон ва оинҳои миллиро муайян ва ба онҳо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ супориданд. дар идомаи чорабинӣ кормандони хонаи маданияти донишгоҳ барномаи мукаммали консертиро пешниҳоди ҳозирон гардониданд.
наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми тоҷик ба шумор рафта, гузаштагони мо онро аз насл ба насл то замони мо оварда расонидаанд. наврӯз рӯзи нав баробаршавии шабу рӯз, зиндашавии табиат ва ғалабаи гармӣ бар сардӣ мебошад. дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббӣ ба номи раҳмонзода раҳматулло азизи шаҳри Кӯлоб омӯзгорону донишҷӯён барои дар сатҳи баланд истиқбол намудани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ба ҳам омаданд. дар як паҳлӯи наврӯзгоҳ донишҷӯён аз намудҳои гуногуни варзиш бо ҳам сабқат мекарданд. занону ҷавондухтарон бо риояи оинҳои наврӯзӣ дастурхони идона омода сохта, болои он хӯроку хӯришҳои миллӣ ва ҳафтсину ҳафтшин гузоштанд. аз наврӯз то наврӯз муваффақиятҳои омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии таълими коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб ба номи раҳмонзода раҳматулло азиз хеле зиёд аст ва ба муваффақиятҳои назаррас ноил гаштанд. аз ҷумла озмуни фурӯғи субҳи доноӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ ки дар шаҳр минтақа ва ҷумҳурӣ гузаштанд, донишҷӯёни ва омӯзгорони мо сазори муваффақиятҳои нав ба нав шуданд ва аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистонро шахсан аз номи худам, аз номи муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб ба номи раҳмонзода раҳматулло азиз табрику таҳният гуфта ба ҳамаи мардуми шарафманди Тоҷикистон саломатӣ, сарбаландӣ, комёбиҳо орзумандам. идус муждагонӣ, наврӯз шуд ҷаҳонӣ. наврӯзгоҳро либосҳои миллӣ чакану атлас ва адраси ба баркардаи ҷавондухтарон ва модарон бо нақшу рангҳои баҳорӣ хеле зиннат бахшида буд. сурудхонию рақси ҷавондухтарон, иҷрои маросимҳои саршӯёну гаҳворабандон ва хониши суруди Аллаҳ ба аҳли ҳозирон хеле писанд омад. ҳозирон ҳамдигарро бо наврӯзи дилафрӯз табрик мегуфтанду шеърҳо қироат мекарданд. гулханда ба лаб расид, бархез, айёми тараб расид, бархез, бо нозу адои дилбарона гулбуса талаб расид, бархез. баъди тамошои дастурхони идона раҳбарияти коллеҷ ва меҳмонон баромад карда ҳозиронро бо ҷашни ниёгон табрик гуфта қайд карданд ки бо талошҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми байналмилалиро касб кард ки дар аксари давлатҳои дунё ҷашн гирифта мешавад. дар ҳолати тантанавӣ ба як қатор омӯзгорон ва кормандони коллеҷ ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ тақдим карда шуд. дар идома барномаи фарҳангӣ бо сурудҳо дар васфи баҳору наврӯз пешниҳоди ҳозирон гардонида шуд. омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи махсусгардонидашудаи шаҳри Бохтар дар саҳни майдони муассиса ҷашни Наврӯзро бо як шодию фараҳ хушу хотирмон таҷлил намуданд. дар ин рӯз саҳни ин маркази илму ҳунар бо шиёру овеза ва навиштаҷӯ дар васфи баҳору Наврӯз хуб оро ёфта буд. дар ин чорабинии идона устодону донишҷӯён дар баробари оростани хони Наврӯзӣ дар гӯшаи дигар бо пухтани таомҳои миллӣ, хӯришҳои гуногуни миллӣ, ҳафтсину ҳафтчин ки яке аз суннатҳои хоси Наврӯзӣ мебошад, ҳунару маҳорати хешро нишон доданд. далда яке аз хӯрокҳои миллии тоҷикӣ буд, дар тамоми ҷашну маросимҳо пухта мешавад. мо ин далдаро аз шаб барои пухтанаш шурӯъ кардем. дар пухтани ин далда тамоми хонумҳои коллеҷи махсусгардонидаи шаҳри Бухтар ва инчунин донишҷӯёмон иштирок намуданд. мо инро барои он омода кардем ки ҷашни Наврӯзи ҳарсолаи мо пурганҷу пурнеъмат биёяд ва инчунин духтарҳо дар оянда ҳамчун насли пешбарандаи ҷамъият ки мебошанд, инро бояд ёд гиранд. роҳбарияти коллеҷ ва дигар меҳмонон аз намоишгоҳи идона ки маҳсули дасти донишҷӯён аст дида намуда ба маҳорати волояшон баҳои арзанда доданд. воқеан таҷлили ин ҷашн таърихи чандин ҳазор сола дошта ҷавононро ба роҳи дурусти интихоби касбу ҳунар, дӯст доштани обу хоки ин диёри сарсабзу хӯрам ва арҷ гузоштан ба анъанаву суннатҳои миллӣ ҳидоят менамояд. наврӯзи байналмилалӣ дар қатори дигар ҷашнҳо, ҷашни сада ва дигар ҷашнҳое ки ҳаст ба расмият дароварда шудааст, дар коллеҷи махсусгардонидаи шаҳри Бохтар бо тантана бо як шукӯҳ пешоз гирифта мешавад. наврӯз ҷаҳонӣ шуд, тобо чунин бодо, ҷашни ҳамагонӣ шуд, тобо чунин бодо. дар коллеҷи махсусгардонидашудаи мо ҷашни наврӯзӣ бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн гирифта шудааст ки ин яке аз ҷашнҳои миллӣ ба шумор меравад. чунин ки мебинем ин яке аз рамзҳои наврӯзӣ мебошад ки ин суманак аст дар дасти ман. суманакро яъне оғози сар шудани наврӯз медонанд ва ин ҷашни наврӯз пеш аз саршавиаш деҳқонҳо барои кишту кори гандум ва ғалладона шурӯъ мекунанд.
марузачиён зимни баромади хеш аз таъриху фарҳанг ва расму оинҳои наврӯзи бостонӣ сухан ронда қайд доштанд ки маҳз бо ибтикори роҳбарияти олии мамлакат наврӯзи оламафрӯз мақоми байналмилалиро касб намудааст. дар ҳамин рӯз масъулин ба омӯзгорон ва донишҷӯёне ки дар раванди таълим фаъолияти хуб нишон дода ва дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок намуданд ба сипоснома ва ифтихорномаҳо сарфароз гардониданд. мусаллам аст ки иди наврӯз дар фасли зебои сол баҳор рост меояд ва ба озими ҷашнгоҳ ворид гардидани арӯси сол донишҷӯён ӯро бо шеъру таронаҳои баҳорӣ ва бо як шукӯҳу шаҳомат пешвоз гирифтанд. ҳамин тариқ базми идонаи наврӯзӣ бо риояи суннатҳои ҷашни аҷдодӣ ва иҷрои суруду таронаҳои дилнишин дар сатҳи баланди ташкилию фарҳангӣ таҷлил карда шуд. дар ин рӯз гирду атрофи мактаб интернати ҷумҳуриявии низомаш махсус дар шаҳри ҳисор ба таври идона гардида дастархони наврӯзӣ иборат аз 7 син ва 7 шин оро ёфта буд. зимни баромади хеш намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор ҳамаи омӯзгорон ва тарбиятгарандагони мактаб интернати ҷумҳуриявии низомаш махсусро бо наврӯзи байналмилалӣ самимона табрик ва муборакбод гуфтанд. қайд гардид ки бо пешниҳоди пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва кишварҳои таҷлилкунандаи ҳафзаи наврӯз ҷашни миллии тоҷикон мақоми байналмилалиро гирифта он ҳамасола бо риояи суннатҳои наврӯз бо шукӯҳ таҷлил мегардад. гуфта шуд ки бо таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбари давлат мактаб интернати ҷумҳуриявии низомаш махсус дар шаҳри ҳисор шароитҳои муосир фароҳам оварда шуда ба тарбиятгарандагони муассиса кӯмакҳои инсонпарваронаи пешвои миллат дар арафаи ҷашну маросимҳо тақдим мегардад. аз ҷониби як нафар соҳибкори ватанӣ ба тарбиятгарандагони мактаб интернати ҷумҳуриявии низомаш махсус дар шаҳри ҳисор тӯҳфаҳои идона, маводи хӯрокборӣ ва хӯроки нисфирӯзӣ тақдим карда шуд. дар охири чорабинӣ аз ҷониби намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор ба кормандони фаъоли мактаб интернат ифтихорнома ва сипоснома супорида шуд. сипас аз ҷониби тарбиятгарандагони муассиса барномаи рангини фарҳангии наврӯзӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар ҳақиқат кӯмаку дастгирии табақаи ниёзманд ва ятимону бепарасторон дар арафаи иду ҷашнҳо аз амалҳои неки инсонӣ аст ки дар ҷомеаи мо ба ҳукми анъана даромадааст. дар ҳама гуна ҷашнҳои миллии кишвар хонаҳои кӯдакону пиронсолон мактаб интернатҳо ва дигар муассисаҳои иҷтимоӣ ки бошандагону тарбиятгарандагони он асосан нафарони ниёзманди ҷомеа мебошанд дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақомотҳои иҷроияи маҳаллӣ ва соҳибкорону шахсони хайрхоҳ қарор гирифтааст.